салому алейкум дӯстони азизи ма. Созен хубен ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзара тамошо кунен, дастгириҳотона фаромӯш накунен. Беҳтаринои ма видеои имрӯза нимхели ай пирашки алафӣ сар мешавад духтаро. Мода камтарак ор дар корай, ов дар корай ним пиёлаак, ду қошиқак руған дар корай духтаро, намак. Хел хамирша сахта мехелем хушрӯчои ма. Кас ки тайёр кардагӣ нестай, тайёр куна. Умедворам ки дар шумо маъқул мешавад. Шуморам мехезен, тайёр мекунен духтаро. Пирашки мо дар ҳеҷ чӣ намеравад, не ки беҳад ба маззаҳакай. Вақте ки ба чакаву зирабой бихӯрӣ, бо аҷоиботай маззааш шуморам попробовать кунен духтаро. духтарои хушрӯи ма имрӯз шумода боз ширкати Атомиро тавсия метиҳем ки анами хоҳарак Мариямҷон кор мекуна, мехоҳад шуморо ба кор даъват куна. Кор дар хона духтаро, чӣ хеле ки шумо медонед, ширкати Атоми корейский ширкат аст. Шумо ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид мекунед тамом. Яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 6 моҳ як бор дар 200 сомони тоҷикӣ харид мекунед тамом. Балотон намесӯзад духтаро, айзвания намеғалтен, шумо бисёр одам намековен. Дар тактон 2 одам регистратсия мекунен тамом. Одами шумо 2 одам меорам, хеле командатон калон мешавад хушрӯчои ма. Барои ҳамин қадар фурсат аз даст надиҳед. Биен қадри хоҳари беҳтарини ма кор кунен, орзуҳакотонро амалӣ кунен духтаро. Кадоме ки кор карданам намехоҳад, ширкати Атоми барои фарбешавӣ, барои харобшавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи дардора дору дора шумо метавонед ки заказ кунед. хоҳарҷони ма ба ҳамаи ҷора ба шумо раҳоӣ мекунад. Иншоаллоҳ раҳмон ки шифо меёбед духтаро. Не ки ман боварӣ дорам кор дар шумо маъқул мешавад, медроен кор мекунед. Айноми канали ман салом расонед, беҳад хурсанд мешавам. Беҳтаринон духтарои хушрӯи ман, ҷадам хеле хамирак мона, сахта мехелем, мемонем камтарак меиста, баъдан зволачаш мекунем. чӣ хеле ки нишон додам ҳам хеле тайёр кунем. Ман медонам ки занҳои тоҷики мо ҳамаш кадбонуҳои хубанд, не ки бо видеои ман мотиватсия мешава, мехезанд тайёр мекунанд духтаро. чӣ хеле нишон додам ҳам хеле тайёр кунем. пирашки ба зелен беҳад ба маззаи духтаро. анам хеле тунукш мекунем. зволаш хамираш ранги чебурекай майда ба чӣ кардам, ба алаф кардам. ма райҳон чӣ надоштум, пудина хеле чизо надоштум, фақат гашничу зелен қади кардам духтаро. зеленак мареза кардам, баъдан бо як қаламфурти дигара майда кардам, гуфтам тезак шавад. шумо агар тезак нахӯред, тезак ҳатмӣ нестай духтаро. неҷада аллакай зволакума тунук кардам, хеле як пиёлак да ов гирифтам. камакаки тар мекунемша, баъд мепечонемша, барое ки зволамон хеле сахтакай духтаро. ранги ӯ пирашки хамируш мо лоим нестай. хеле духтаро печондумша, бо ба чизак буридумша духтаро. ҷада мехоҳам миннатдорихма ба ҳамаи шумо бирасонам ки қадар мара дастгирӣ мекунен, тамошо мекунен ва беҳад суханои хуб менависонен. ай ҳаматон миннатдорам, ҳамаи шуморо ман дӯст медорам. подписчикои меҳрубони ман, шумо беҳтаринои маен духтаро. беҳад инсонои хубен ки қадар суханои хуб менависонен духтаро. ҷада чизакома печондестам. ёсаминҷон дасадикай ирам ами дина қати кекс тайёр карда будам. чиай дина видео бисёртар 6 минуташ хостам ки имрӯз бимонам и видеора. барои ҳам духиёи пандораву ҳамво пурсидем духтаро. 1600 буд нархи худаш духи пандорара. скидка қати мо 650 рубл гирифтем ва баъзеҳо гуфтанд ки даашан арзонай. хай намедонам апаҷонои ма. май магнит косметика харидам духтаро. скидкаи хушрӯшидай харидам. пули як духида 2 духи харидам. хай боҳошон мешавад созай. ман якум бор пандора харидам. ман ами духи дӯст доштам. коко шанела оригиналаш неста, ёзда москва. қарак руған андохтам духтарои хушрӯи ма. инам хеле пирашкакома бирон кардестам дар дег. ами саҳар ёсаминҷон ай хохестак чашмакош сурх шидай. хай дурuni чашмош суб сурх шидай. агар ягон чӣ будонен дар комментария бинависен, беҳад хурсанд мешавам духтаро. тетрациклин мазиш кардам саҳари пешаи садигравиш. мега ки чашмом дард кардестай.
агар ягон кас ягон чӣ будона фарзандотонам хеле шидагӣ бошанд, дар таги комментария пав хоҳарои азиз бинависонен. Беҳад хирсанд мешам, миннатдор мешам ай ҳаматон. ҷа духтаро аллакай чизакҳои ма пухтестай уже бегаҳ шида буд, торик шида буд. Шавҳарам ай кор омад, маиси пухта, маиси хурдан гирифтак. Хел бухай шумода камакакӣ навор кардам. Амира да гармиш бихӯрӣ ба маззаи. Хай хунукам шава созаю бо да ҷӯшиш ба маззаи. Ина духтаро тайёр шуданд, хеле ба маззаҳак омаданд. Чӣ хеле гуфтам, яла пухтам, яла шавҳарам хурдан гирифт. Дига саростима дар такшам коғаз намондам. Хеле хрустящ яки ба маззаи. Бо агар зирабои чакақатӣ бихӯрӣ, бениҳоят ба маззаи хушрӯчои ма. Шуморам ҳатман тайёр кунед беҳтаринон. Адаиҷа боша шавҳарам дадим хеле картошка, пиёз, болгарӣ, хелера бирён кардам, ужин кадак, пирашкиякҳои ма, кексакҳои ма, пирашкияком 4 донаш монда кардам, хӯрдам. Ёсамин нахӯрдак. Кекс хӯрдак, тамом. Адам хеле духтаро. Шуморам ҳатман тайёр кунед. Дар комментария бинависонед ки пирашкия чебурекҳои ма чӣ хеле омад. Агар маъқул шуда боша, лайкотона бимонед. фикрҳои хуби худтона бинависонед. Беҳад хирсанд мешам азизони дилам. Ягон камбудӣ боша, ҳатман ислоҳ мешам. духтарои хушрӯи ма, шумо гуфтен ки тональни кремтона нишон битен. Ма я ҳаёт ай анами истифода барам. Ман чанд сола ки крем мекунам, ай анами истифода барам духтаро. Ира ай Тоҷикистон мехаридам. Ёки ами хонагиҳо меоварданд. У рӯз ай магнит инаи крема гирифтам духтаро. Чӣ хеле ки шумо медонед, рӯи ма чувствительная, аллергия метияй ҳамаи крем. Ира кардам, дарум форидакда бигем, ҳичи нашид рум. Арзонакай духтаро, 400 рублай, 300 чанд рублай. Неки румда хушрӯ форидак. Шумо метонед ки кадоми таровотонам хеле нозукай. Ай нами бигирен. хоҳиш кардем ки нишон битед на духтаро. Дар кор боша харидорӣ кунед. Барои сафедшавии рӯ ягон крем гуфтен. Рости гап, ма ягон бор барои сафедшавии рӯ харидагӣ нестам. хушрӯчои ма бароям қадар намедонам ягон креми холӣ. ҳол ягон вақт бигирам ёки ягон апамшона пурсам, вобуда салон кор мекунанд, бидонанд, ҳатман ма шумода мегӯям ки чӣ хеле ай.